салом мухлисони барселона ва канали барса TJ. Ямал дар кораш чунон моҳир шудааст ки дили миллионҳоро ҷазб намудааст. ӯ рекордҳои зиёдеро то ин дам дар майдон шикаст ва акнун бо дигар сарлавҳаҳо дар хабарҳо ҷой мегирад. Падилля, дустдухтари Ямал ки дар майдон баъди қаҳрамонии Испания дар Евро пайдо шуда буд, ба қавле хиёнат ба ламин мекунад. Дар навор дида мешуд ки он духтар дар зонуи каси дигаре нишастааст. Ин ҳама бошад дар сомонаҳо пост шуду Ямалро ба қавле меми интернет гардонид. Падилля худ дарк мекард ки кораш иштибоҳ аст ва хоҳиши қатъи пахши мустақимро намуда буд. Ямал бошад хунсардиро пеша намуд. Ӯ ба суханони одамон гӯш надоду дарҳол аз он духтар худро дур сохт. охири қисса ҷолиб аст, чун Ямал Падилляро на танҳо бо дастовардҳо ҳайрон намуд, балки бо дустдухтари наваш ки пайдо шуданаш вақти зиёдро нагирифт. Шинос шавед, дустдухтари нави Ямал аз Руссия. Алиса ки дар Барселона барои таҳсил куш баста буд, бо ламин ошноӣ пайдо кард. Ин духтари рус аслан модел аст ва дар шабакаҳои Инстаграму TikTok фолловерони зиёдеро дорад. Ана баъди ошноӣ бо Ямал ва баромадан ба сархати хабарҳо он шумораҳо хело зиёд шуданд. ба ҷози ин мухлисони каталонӣ иқрор шуданд ки ҳар дуро якҷо дар шаҳр мебинанд, вале ба иттилои инсайдерон муносибати онҳо он қадар ҷиддӣ нест. Ямал намехоҳад шитоб кунад, чун аз ҳолати қаблӣ дарси хубе гирифтааст. Илова бар ин, ӯ вақти холигӣ кам дорад, чун ба тамринҳои даставӣ баргашта истодааст. Лутфан дар комментария нанависед ки чаро ҳаёти шахсии дигаронро баҳс дорем, чун формаи Алиса ба талаботҳои футболӣ ҷавобгӯ асту онро бояд навор мекардем. Ямал ба назар тӯпи тиллои худро гирифтааст, ҳатто якто не, дуто. умедвор мешавем дастовардҳояш аз ин ҳам зиёдтар мешавад. шӯхию акнун мегузарем ба хабари фаврӣ. امروز اگر وضع بود و هوا مانع نشود بارسلونا مقابل میلان آخرین بازی خود را در تور آمریکایی دایر میکند. هانسی فلیک اکسپریمنت های خود را گذرانید و اکنون وقتی خلاصه گیری آمده است. تماشای بازی را با خدمترسانی های 1x جالبتر گردانید. آنجا رجیستراسیون آسان و پرداخت از تمام گوشه و کنار دنیا دسترس میباشد. انا برای شهروندان تاجیکستان در اولین حساب پرکنی تا 8000 سومونی بونوس با پرومokod TJBARCA پیشنهاد میشود. سیلکای بازی در کامنتاریا با همه موفقیت. دانی اولمو футболбози бо истеъдоди испанӣ ниҳоят бо барселона дар бораи гузариши худ ба созиш расид. шартнома 55 миллион евро арзёбӣ мешавад ва иловатан 7 миллион евро бонусро дар бар мегирад ва ин трансферро яке аз муҳимтарин дар равзанаи интиқоли ҷорӣ месозад. қисмати асосии маблағ сохтори мураккабро ташкил медиҳад ки аҳамият ва хоҳиши барселонаро барои мустаҳкам кардани сафи худ бо ёрии бозингари ботаҷриба ва ояндадор таъкид мекунад. дани олмо ки ба шартномаи 6-солаи худ бо клуби каталонӣ розӣ шудааст, маҳорати техникӣ ва эҷодиёти худро дар хатти ҳуҷуми даста ворид мекунад ки онро хариди калидии мавсими нав месозад. ин гузариш боби нави касбии дани олморо оғоз мекунад ва қадами муҳим барои барселона дар талоши барқарор кардани обрӯю нуфуз дар футболи Испания ва Аврупо мебошад. мухлисони клуб интизоранд ки бо беҳтар кардани ҳолати иқтисодӣ даста ба вазъе бармегардад ки тавонад бо амалисозии трансферҳои бузург рақобатпазирии худро дар чамани сабзи аврупоӣ барқарор кунад. шумо оиди хариди даста чӣ фикр доред? оё олмо нафаре шуда метавонад ки дар мавсими нав барои қаҳрамониҳо барселонаро кӯмак расон шавад? ҳатман дар ин бобат дар комментария фикратонро баён кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. ба ҳамин тамом хайр дӯстон.